ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, ҳар нафас чашандаи марг аст. бале, қадри чаманро булбули афзурда медонад, ғами марги бародарро бародар мурда медонад. рӯҳони шинохтаи тоҷик ҳоҷи Исмоил Пир Муҳаммадзода дар синни 70 солагӣ имрӯз аз дунё гузашт. худованд ҷояшро ҷаннатулфирдавс насиб гардон ва дар оилааш сабри ҷамӣ. шумо мегӯед ки оё касал буд ё не? албатта ки бемории дил буданд. дирӯза как буд? умри қадар тез мегузаштааст. умр агар хуш гузарад, зиндагии хизр кам аст, варна нохуш гузарад, ними нафас бисёр аст. парвардигаро, дидори бечун ва бечугунаи хеш бар мо бинамоӣ, то ин меҳнатҳои дунёгиро фаромӯш бисозем. аз ин издивоҷ, аз ин никоҳ, парвардигаро, фарзандони хуби ориф ки ин силсилату заҳаб то ҷаноби сарвари коинот ва хулосаи кулли мавҷудот мерасад, ҳамин гуна фарзандҳо амсоли эшони ғиёсиддини калонӣ худованд ба дунё биёрад. ҳамватанони азиз, агар шумо дар муҳоҷират бошед ва молҳои худро ки ба Тоҷикистон равон карданед намедонед ба кӣ равон кунед, пас бародарои мо дар хизмати шумо аст. чӣ хел ки дар рӯи экран шумо мебинед рақамҳои телефон аст, шумо муроҷиат кунед ва молҳои худро амонат гузоред, то Тоҷикистон соғ саломат меоранд, мерасонанд. ногуфта намонад ки бо нархи дастрас ва арзон. саломат бошед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.